факултати филология ва журналистика бо донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абабуллои Рӯдакӣ ҳамсол буда 15 августи соли 1945 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъсис додани донишгоҳи давлатии муаллимтайёркунӣ дар заминаи омӯзишгоҳи педагогӣ таъсис дода шудааст. Айни замон факулта дорои 3 шуъба буда аз рӯи 3 ихтисос забон ва адабиёти тоҷик, рӯзноманигорӣ ва забоншиносӣ ва технология нави иттилоотӣ мутахассис тайёр мекунад. Дар факулта профессорон, донишмандони варзида, номзадҳои илм ва устодон фаъолият мебаранд. аз қабили Кучаров Аламхон, Икромов Искандар, Чалиев Шавсоат, Ҷумахон Алимӣ, Мирзоев Хоиб, Алиев Аҳмад, Сангов Қаюм, Қаландаров Абдулҳай, Худойдодова Шарофат, Холиқова Зайналбӣ, Мирзоева Матобӣ, Алиева Бахтинсо, Назирмандов Дилшод, Кинҷаева Озодамо ва дигарон. Факултаи филология тоҷик ва журналистика дорои 4 кафедра: кафедраи забони тоҷикӣ, кафедраи адабиёти тоҷик, методикаи таълими забон ва адабиёти тоҷик ва журналистика мебошад, ки онҳо дар тарбияи мутахассисони соҳа, кадрҳои илмӣ саҳми босазо доранд. Донишҷӯёни факултаи филология тоҷик ва журналистика дар ду шуъба таҳсил мекунанд: шуъбаи рӯзона ва шуъбаи ғоибона, ки аз ин шумор 384 нафараш дар шуъбаи рӯзона ва 406 нафар донишҷӯ дар шуъбаи ғоибона таҳсил менамоянд. аз шумори умумии донишҷӯён 60 нафар донишҷӯ тибқи квотаи президентӣ ба факултаи мо аз ноёёи дурдасти ҷумҳурӣ сафарбар шуданд барои таҳсил намуданд, ки онҳо беҳтарин донишҷӯёни факулта маҳсуб меёбанд. масалан донишҷӯи курси 5-уми факулта ихтисоси забон ва адабиёти тоҷик Шамшоди Ҷамшед соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии таъсисдодаи Академияи улуми ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок варзид ва дар байни 33 донишгоҳу донишкадаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои якумро сазовор гашт, ки ин боиси хурсандиву рӯҳбаландии ҳам донишҷӯёни факулта ва ҳам устодону омӯзгорони донишгоҳ ва минтақаи умуман мардуми минтақаи Кӯлоб ба ҳисоб меравад.